То рӯзи 21-ма ба ҳеҷ кас патент дода намешавад. Мо видео мекунем, мегем ба шумо маълумоти пурраша. Ғазабӣ нашен ва сухани бад нанависонед. Ҳар чизеро, ки ман гап мезанам, асос дорад. Ранги баъзе нафарҳо рума сиёҳ карда дурӯғ намегӯм. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, хостум, ки дар як мавзӯъ фикру ақидаи худма баён кунам. Ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. Чандин шабакаҳои иҷтимоида аллакай ин навора худтон дидесен, оиди дастрас кардани патент дар Федератсияи Русия, яъне ки мегӯям, патент надодесиян, патентҳоро отказ кардесиян. Хоб, тамошобинони азизу гиромӣ қадр, аввалан хотиррасонтон мекунам, ки касое ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, яъне канали Юристиҷера, дар ҳамин комментария як номери Ватсап закрепить кардагия. Дар Ватсап ям номер просто бидроен, салом бинависонед ва информатсияи пурра барои шумо меравад. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем, оиди отказ кардани патентҳо ва оиди надодани патентҳо. Худтон медонед, ки рӯзҳои охир рейдҳои вазнин дар Федератсияи Русия то ҳол идома дорад ва шурӯъ карда 3 рӯз ё 4 рӯз мешавад, ки дар Санкт Петербурги Федератсияи Русия барои нафарҳое, ки мехоҳанд патенти худшона мақсад бигиранд, патентҳоро надодесиянд. Яъне як видео биромад дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ки дар ҳамон ҷое, ки патент мегиранд муҳоҷиро дар шаҳри Питер, мақсад эълон кардесиянд, ки шиносномаҳои худтона, яъне загранпаспортҳои худтона бигирену бирен, баъди 21-ум число биёен. То рӯзи 21-ума ба ҳеҷ кас патент дода намешавад. Бародарони азизу гиромӣ қадр, ба чӣ мавзӯъ, ба чӣ мақсад ман ҳамин видеоро кардаистам? Ҳар як мушкилие, ки мешавад, бо як роҳи хубии худшам дорад. Мақсади гап, ки дарҳол ба паника дода шидан дар кор нестае, ки чӣ гап шид, барои чӣ патент надодистиянд. Мумкин ягон сабаб дорад, ягон асос дорад. Гарчанде ки официально асосша гуфтагӣ нестанд, сабабша гуфтагӣ нестанд. Худованд розӣ бошад, ин рейдҳоам бартараф мешавад ва ба мисли пештара кору фаъолият мекунед, чӣ хеле ки пештар буд. Ва гуфтанӣ ҳастем, ки ба ҳар куҷое ки сафар мекунед, кору фаъолияти худтонро идома бидиҳед ва аз паси кортон бошед. Тамом, бародарои азиз, ҳар чизе ки информатсияҳои нав мебирояд, агар ки патент аз байн рафтанӣ бошад ё патентҳоро отказ карданӣ бошанд, мо видео мекунем, мегӯем ба шумо маълумоти пурраша. Ҳозиражда патентҳо бекор шудагӣ нестанд, яъне патентҳо аз байн бурдагӣ нестанд, отказам кардагӣ нестанд. Акнун комментарияҳои шуморо хонда, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошед. Дар ҳамин ҷа тавсиятон метиҳем: агар бихоҳем, ки бифаҳмед, аз Россия шумо запрет дорен ё ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран Ватсап да бинависонед, проверкаи запретҳо мекунад. Як кас нависонда: «Ассалому алайкум, акаи Сорбон, барои чӣ дар канали Сомониён Тиҷаи дига видео накардесен? Сабабша метавонед фаҳмонед?» Дар канали Сомониён Тиҷай сабаби видео накарданмон ҳамин мебошад, ки канал маҳкамай ҳозирашда ва дар ҳолате ки канал кушода шид, бо иншааллоҳ видео мекунему барномаҳоро дар ҳар ди канал пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат бошен ва ҳар рӯз пайгирӣ кунем барномаҳои моро. Як каси дигар нависонда: «Ассалому алайкум, акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай тамом мешавад ва кай сар мешавад?» Бу рӯзи 27-уми май тамом мешавад ва дар 1-уми октябр сар мешавад призыви тирамоҳӣ. Як кас нависонда: «Ассалому алайкум, дӯстам, дар бораи студентский билет харида гирифта гаштан ман навиштагӣ будам. Рост гуфтӣ, агар вай одам аъзои ягон донишгоҳ набошад, фальшивый мешавад». Бале, ҳар касе ки дар комментарияҳо менависонад, ки студентский билет мақсад роста ё ки дурӯғай, ман ҳамин қадар ба шумо мегӯм, ки агар шуморо дистанционный дарс натиҳанд ва шуморо дар ягон донишгоҳ ба қайд намонанд, просто як коғаза бигиранд, битану бигӯянд, ҳамин студентский билетай, и фальшивый ба ҳисоб меравад. Ба ҳамин хотир мо ҳар касеро, ки реклама мекунем, тавсия метиҳем, аввалан мо худмон мепурсем ва баъди худмонам пурсидан, шумо дар тавсия ки додем, мегӯем, ки шуморо хуб бипурсен, хуб анализ кунен, баъд айпайи ҳуҷҷатгирӣ бишен. Мақсади гап, ки Худованд ҳар як одамизода ақл дода, ба ақл хуб кор кардан дар кор. Як каси дигар нависонда: «Ассалому алайкум, акаи Сорбон, рост аст, ки мегӯянд, агар ай Россия ба Тоҷикистон равӣ, то 3 моҳ наистӣ, ба Россия даромада наметавонӣ? Пешакӣ раҳмат». Бародарони азиз, ҳамин гапҳо гапҳои мардумиянд, ягон асос надоранд ҳамин гапҳо. Ва ҳар вақте ки шумо ай Россия берун мебироен, миграционный картаи гости дошта бошед агар, баъд ҳамин гуфтагии шумо тааллуқ дорад. Агар миграционный картаи работа қатӣ бибирои ай Россия, як рӯз пас бо метавонӣ, ки обратно бидроӣ. Акас нависонда: «Ассалому алайкум, ака, ноябрьский призыв аз соли чанд то чанд мешавад?» Пеш аз призыв қарор ки биромад, баъдан дар ӯ вақт аниқ мешавад. Як кас нависондаи не, ки барои ҳамин хизмат бисёри бад гап задӣ. Мардак бошанд, хизмат кунанд барои ҳифзи ватан. Мо доим мегӯем, ки мову шумо бояд хизмати ватан кунем, мову шумо бояд ҳимояи ватан кунем. Лекин, бародари азиз, дар иҷа 99 фоизи комментариҳо мардум менависонанд, чизеро намедонанд, мепурсанд ва мо, мақсад, бояд ҷавобшон бигардонем. Ба ҳамин хотир ҳар вақте ки саволҳои такрорӣ меояд, ғазабӣ нашен ва сухани бад нанависонед. Як каси дигар нависондае, ки ака, план чанд карда бошанд, полный пур кардиянд? Даъваткунӣ ба хизмат озиражда 70% шудагия. Як каси дигар нависондаи: ака, вообще гапи рост нагуфтӣ. Мо дирӯз як видео кардем, дар бораи аз байн бурдани лимит гап задем ва ман охирон бор ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам, бо диққат гӯш кунед. Ман ҳар чизеро гап мезанам, информатсияро аз ҳаво гирифта гап намезанам. Ҳар чизеро ки ман гап мезанам, асос дорад. Ман ба мисли баъзе нафарҳое, ки ман номошонро намегирам, мисол, дар борашон гап намезанам. Умуман ман ҳеҷ када кордор нестам. Ранги баъзе нафарҳо рума сиёҳ карда дурӯғ намегӯям. Ҳар чизе ки информатсияи аниқай, достоверный, ман ҳамонро пешкаш мекунам. Мардуме, ки аз аввал маро тамошо мекунанд, ӯо хуб медонанд. А мардуме, ки шумо медонед, просто барои як видео мебирояд, тамошо мекунед, комментарий менависонед, хубаш надроен канали ма, илтимоссон мекунам. Хоб, имрӯза видеоро ҷамъбаст мекунам. То наворҳои дигар Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com.